як савол доштем, ҳамин дар интернет ҳам тамошо кардаем, ҳам нақл кардагиянд, ки агар ё дар ғарибӣ ё дар ҳамин мамлакати худ ба азоб шахс мурад, ё ин ки дар чӣ хел гӯем ғарқ шавад, то ӯ шаҳид ҳисоб мешавад. Ва агар шахсе ки дар ғарибӣ ба корҳои безеб бо роҳи ислом набуд, аммо мусулмон буд, вале корҳои исломӣ намекард, ё ки дар ҳамин Тоҷикистон ғарқ шуда аз дунё гузарад, чӣ вай ҳаром мебурад, чӣ хел мешавад? Савола ҷавоб медиҳем. не ҳаром мурад хеле гапҳо гуфта намешавад. Шарт не ки одам яъне ки бемор шаваду ҷон диҳад. ҳар касе ки ба об ғарқ шуд, ҳар касе ки масалан дар зери зилзила монд, ҳар касе ки ба воситаи садама аз дунё гузашт, ин ҳамин тақдир аст. яъне ҳаром мурду ҳалол мурд, ин гапҳо масъулият дорад, бародарои азиз. So як одам ғарқ шуда мурд, мо вай наметавонем ки касе набошад вай ҳаром мурд намегӯем. аммо масъалаи шаҳид ин махсус барои мусулмон ҳаст. яъне он одаме ки гуфтаҳои шариата иҷро мекунад, ҳалолу пок дар дунё фарзҳои Аллоҳ таолоро иҷро мекунад, рафту ба об ғарқ шавад, бале барои ӯ мартабаи шаҳид дода мешавад, яъне гуноҳош бахшида мешавад ба сабаби ғарқ шуданаш. аммо як одаме ки фосиқ буд, фоҷир буд, зидди ислом буд, дар об ғарқ шуд, ин шаҳид шуд. ё баъзе одамо мегӯянд ки мана фалонӣ бадбахт буд, рӯзи ҷумъа мурд, пешниҳоз шуд, ин хеле гапҳо дурӯғ аст. ӯ амал ҳисоб аст, бародаро. бинобар ин дар ҳадис омадааст ки кадом одами солеҳе ки рӯзи ҷумъа мурад, гуфтам солеҳ қайди солеҳият дорад. ҳар одаме ки рӯзи ҷумъа мурд ё дар об ғарқ шуд, вай биҳиштӣ нест. амал асос аст, бародаро. имон асос аст. бале